мағозаи донак дар маркази вилоят шаҳри Хуҷанд соли чандум аст ки барои сокинону мизоҷон либосҳои кӯдаконаи босифатро пешниҳод менамояд. роҳбари мағоза тасмим гирифт ки аз сабаби бештар шудани мизоҷон ва талабот ба либосҳои замонавию босифат ва бо нархи нисбатан арзон тахфифи калони идонаро ба роҳ монад. инак рӯзи чандум аст ки дар мағозаи донак тахфифи калон эълон шудааст. бояд қайд кард ки дар мағозаи донак зиёда 300 намуд либосҳои кӯдаконаи босифат ва бо нархи нисбатан арзон ба фурӯш гузошта шудааст. Мы сегодня находимся в магазине Донак. Здесь очень праздничная атмосфера. Я вот много бывала в Москве. Я сейчас в данный момент здесь чувствую, как будто я не нахожусь в Таджикистане, в городе Худжанде, а вообще как будто бы я нахожусь в Москве. Очень прекрасная атмосфера. Товар вообще очень хороший. Я всем рекомендую. Я сама здесь одеваюсь, ребенка своего одеваю. Дочка у меня вообще. И тут все хорошо, все красиво. Самое главное, расценки очень премиальные. Всех приглашаю. лозим ба ёдоварист ки мағозаи тозабунёди донак дар шаҳри Хуҷанд дар маҳаллаи 19 аз дигар мағозаҳо хусусиятҳои фарқкунанда низ дорад. роҳбари мағоза тасмим гирифт ки то барои мизоҷонаш ҳуҷра барои модару кӯдак, ҷойи бозӣ барои кӯдакон ва ҷойи либос ивазкуниро низ фароҳам оварад. خیلی که دیده ایستاده در اینجا یک جمع آمدی تنتنوی برگزار گشته ایستاده است و همه این جمعیت ها بهره برای خرسندی کودکان آماده شده است و راهبریت دانک تصمیم گرفته است که تخفیفی 75% اعلان گردیده برای خرسندی اهل مردم روانه کرده شده است. бояд қайд кард ки айни ҳол дар мағозаҳои донак тахфифи навбатӣ эълон гардидааст. сокинон метавонанд ҳамарӯза аз соати 8 субҳ то соати 22 шаб аз мағозаҳои донак бо нархи нисбатан арзон либосҳои замонавию босифатро харидорӣ намоянд. мана мо имрӯз шунидем ки дар мағозаи донак тахфиф рафта истодааст. мана ҳамроҳи набераҳом омадем. либосҳои зебову шинан бисёр дар ин мағоза. марҳамат намоед ба мағоза. аз либосҳои замонавию босифати мағозаи донак барои кӯдаконатон харидорӣ намоед, зеро хушбахтии кӯдакон аз ин ҷо оғоз меёбад. гузориши Парвин Аҳрор ва Нодирин Насимзод барои барномаи Ҷалолдин. паёми рӯз.